بسم الله الرحمن الرحیم. Падарҷон, намози таровеҳ чӣ хел намоз аст? Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Фарзандам, намози таровеҳ намозе мебошад, ки танҳо дар моҳи шарифи Рамазон хонда мешавад. Ин намоз аз 20 ракаат иборат мебошад. Намози таровеҳ ҳам барои мардон ва ҳам барои занон суннати муаккада мебошад ва онро шабҳои Рамазон дар масҷид бо ҷамоат гузаронидан афзалтар аст. Агар шахсе натавонист ба масҷид биравад, метавонад намози таровеҳро дар хона танҳо гузорад. Паёмбари акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам намози таровеҳро гоҳе бо ҷамоат ва гоҳе танҳо гузоштаанд ва ҳеҷ гоҳ ин намозро тарк накардаанд. Дар замони хилофати ҳазрати Умар, Худованд аз ӯ розӣ бод, бо ҷамоат гузаронидани намози таровеҳ шурӯъ гардид, ки он то рӯзҳои мо идома дорад. Аз ин рӯ намози таровеҳро метавон чӣ дар масҷид ва чӣ дар танҳоӣ гузошт. Бо вуҷуди ин, хондани намози таровеҳ дар масҷид суннат мебошад ва барои хондани ин намоз дар ин ҷо савоби бисёр ваъда гардидааст. Падарҷон, намози таровеҳ чӣ хел хонда мешавад? Фарзандам, намози таровеҳ баъд аз хондани 4 ракат фарзи хуфтан ва 2 ракаат суннати хуфтан гузошта мешавад. Намози таровеҳ аз 20 ракаат иборат буда, 2 ракаат 2 ракаат ё 4 ракаат 4 ракаат хонда мешавад. Баъд аз ҳар 4 ракаат тасбеҳ хондан аз одобҳои ин намоз аст. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت. Намози таровеҳро агар 4 ракаат хонанд, ба мисли 4 ракаати суннати намози пешин хонда мешавад, яъне дар ҳар 4 ракаат баъд аз сураи Фотиҳа зами сура карда мешавад ва баъд аз адо кардани намози таровеҳ 3 ракаат намози витри воҷиб низ бо ҷамоат хонда мешавад. Ин танҳо дар моҳи шарифи Рамазон аст. Дар ғайри Рамазон намози витр бо ҷамоат гузошта намешавад. Фарзандам, моҳи шарифи Рамазон як моҳи фурсат аст, фурсат барои савоби бисёр гирифтан. Пас рӯзҳои Рамазонро рӯза бидор ва шабҳои онро бо намоз гузарон ва ҳаракат бикун, ки намози таровеҳро бо ҷамоат бихонӣ. Фаҳмо, падарҷон, раҳмат. Ин буд поёни дарси имрӯза. Наворро ба ёру дӯстонатон бифиристед, то каме бошад ҳам аз дини худ огоҳ шаванд. Вассалом ба он касоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.